چند سمایی؟ 7800 سومون انمی مترس داره؟ همروی مترسش 7800 سومونی. انای شفنیر شای؟ شفنیرش چند متره؟ انا болода тумбучкошу ойнаш 7800 сомон. Доставка, установка доред? даруни шаҳр доставка, установка аст. И так диванш ягон чӣ мешава? Бардошта? ҷо дора? Анаи дивани дуюмаш бинед спальни гарнитур дуюмаш. И чанд сма? На диванаш. И 7500 на ваеш. Шифонериш шкаф купеяй. Болош тумбучкашу ойнаш. Ине тумбучкошу ойнаш. Материалаш хушрувай. Чай материалаш? Беларусь. Материалаш материали Беларусь. Истихсоли Тоҷикистон. марҳамат. диванаш аҷоиб хушру. Эҷа фақат матрас мемонад. Тамом. тамошобинони азиз, анаи стенкара бинед. Ин комплектай ҳамроҳи диван, ойна ва тумбучкош 5500 сомон. Ҳамаш ис чанд метра? 3 метра стенка. Аз ду тараф бинед шифонер дора. Байн буфетай. Иҷа да ҷо ки камай, аз ҳамин сабаб диванаш нестози. Агар шавад, дар сурат нишон метавам шакли пурраи анами набора. И шифонер чанд сомон худаш тоқа? 2800 сомон. Анамхе шкаф купе фасон 3 метра. Стенкара тоқа гиран чи? Агар стенкаи тоқа гиред 3500 сомонӣ. анаи спальни гарнитури сеюм нигоҳ кунед. чӣ қадр баланди хушрӯ. И бад калонтарай 180 ба 2. Ихе дивано бояд бисёраш 160 ба 2. Ай 180 ба 2 бараш. Анаи тарафта боша шифонераш, тумбучкош, ойнашко. Ай тараф ози ойнашам нишон метиҳам. Анаи материалаш хушрӯ. ҳечӣ намешава. ози ойнашам барои шумо пешниҳод мекунем. онаи тарафта ойнаву тумбучкош. калони хушрӯвай. материалаш материали Белоруссия. 8500 сомонӣ. дароз чӣ хелай? Дароз 50 сантиметр глубинаш. Баъд часпакуш оригинал дорад. Насос хатем. Худаш мулои махтам меша. фаҳмо. материалаш сифатҳои баланд. матрасҳои ҷудогонаам доранд. фурӯшда медицински бисёртар мепурсед тамошобинони азиз. на марҳамат медицинскиёш доодама 1000 сомонӣ. каседа ки дар кор бошад доставка, установка доранд. дарҷа чанд модели анамин спальни гарнитуру ҳаст. мехоҳам барои шумо пешниҳод кунам ва нархошона фаҳмонам. анаи чандай? 8500 сомон. анамихе набори фасони хушрӯ. аз ин сафедам доранд. сафед чам 8500? анаин 8500 сомон сафедаш. дарҷа бо ҳаст. анаи модел чандай? анаинаш 7500. анаи купаё чи? 5500 сомон. анамхе шкаф купе дора сафед. И 7500. анаи набораш боша 7500 сомон. цветиш беҳад цвети хушрӯ. и чандай бори навшон. анаи будай дӯстони азиз. И 7000 сомонӣ. анаи сафеда нишон тиед? ҳозир бо дига модели оператор нишон метиҳанд. шумо тамошо кунед. борои нав. анаи намуд навош
И чанд пулай? این 8000 8000 сомон анамхе набори фасон спальни гарнитур. Ина дӯстони азиз, намин модели аз ҳама қимат и 13000 сомонай. Бинед чӣ қадар хушрӯ, диванаш калон. Ана баъд ози модели дигаршам пешниҳод мекунем. Ана ин намудуш чӣ нам дора? Купе? Шкаф купе дора ин намудуш. Иам 13000 сомон. Ина нигоҳ кунед, диванаш, тумбучкош 13000 сомонӣ. Ана ин намудуш бошад чанд пул? 10000 сомон. Ана ин наборам фасон. ранги дигарам дорад. Инам 10000 сомон. иш чанд пул? ана ин намуд бошад 7500 сомон. шакли пурраша дар аввали видео метавонед тамошо кунед. ҳамин намуд модела. ана ин модели евростил. иш чанд пул? 4500 сомон. комплектш бинед. спальни гарнитура. ана ин намуд бо ҳастай. ин 9500 сомон. стенка дора. 3 метра стенка дора. сафеди хушрӯ. баъд диванаш 170 ба 2. ҳам калонай диванаш ва ҳам чихеле ки мебинед стенкаи сафед ози модаяй беҳтарин мешава. баъд бо ҳастанамхе модели арзонтар 5500 сомон ҳамроҳи стенка, ойна ва диванаш. инчунин тумбучкош. материалошон ҳамаш материалҳои фасонай. ҳечи намешава. сифатошон нағзай. чи арзонош ва чи қиматош. ҳамхеки моделошон фарқ мекуна. и чанд пулай? 8000 сомона бори нав. бинед чӣ фасон шифонер дора. сафед шая ин. ана ин хел сафедшам ҳаст. иям 8000 сомон. инам 8000 сомонӣ. диванаш аҷоиб фасон кадаги. иям ам 170 ая диванаш. 180 дӯстони азиз. иш бо калонтар будай бари диванаш ҳаст. ана ин намуд. ана ин диванаш майдатар 160. и чанд пул? инаш 7500 сомонӣ. аз ҳамин 7500 сомона инчунин анамихе ранги сафед дора. метавонед ки аз анамин рангш интихоб кунед. албатта ки доставка установка дар дохили шаҳр доранд. касоне ки мехоҳанд берун аз шаҳр дархост кунанд, ҳамин рақамҳое ки ҳаст дар рӯи экран, шумо ҳамин рақамҳои фурӯшандая шумо занг занед, пурсон шавед ва шумо чӣ наборе ки дар кора мисол арзон қимат бо сурат чапратар мепартоянд ва мефаҳмонанд ки чӣ хел доставка установка мекунанд. инаш чанд пулай? 9500 сомон. поёнша бинед. и поёни диванаш бо аҷоиб хушрӯ кардагиай фарқ кунанда. набор 9500 сомон. диванаш 170-180 барош мешава. нисбатан калонтар аз дигарош. ана ин сафедаш. сафедчам хушрӯ. метавонед ки интихоб кунед. ино ҳамаш моделошон королевскияй. аз рӯи анами фасонои королевския. инаш чанд пул? 9000 сомон. ана ин модел. метавонед аз ин модел интихоб кунед. рангш ранги хушрӯ. ореховия? подобие орех. ина шоколаднови фасон. кадом анамин моделе ки шумо дар кора дар сурат дида истодаед ҳамин моделҳоро ҳамаша доранд. дӯстони азиз, аз сабабе ки ҷо камай мисол ҳамаира дар студияшон наметавонанд ки ҷобаҷо карданишон тиҳанд. аз ҳамин сабаб шумо метавонед аз рӯи каталог интихоб кунед, суратча партоед дар ватсап ё ин ки имои ино. албатта ки ба шумо бурда доставка мекунанд. и чанд пулай? ана ин набори хушрӯ 11000 сомон. ана ира бинед. и бо тамоман фарқ кунандаяй. стилш тамоман дигар хелай. 11000 сомонӣ. и бо ягон хел ранг дора. ана ин дигар рангш. касоне ки ранги сафед мехоҳанд ҳаст, ранги шоколаднови мехоҳанд, ина марҳамат ҳастай. 11000 сомонӣ.
ин чанд пулай? 8000 буде. ана ин моделиш бошад 8000 сомонӣ. хуб аст дӯстони азиз, беҳад моделҳои хушрӯ доранд. нависед, занг занед, бо пурратар маълумота аз худи фурӯшанда дастрас кунед. 8000 сомон. бо ягон хеле дигар арзонтар дошта бошед нишон тиҳед, барое ки аудиторияи мо ҳам арзон мехоҳад, ҳам қиматтарак. ози нишон метиҳем, арзонтаракошам бошад, шумода пешниҳод мекунем дӯстони азиз. ана инам хушрӯ. аз кадом набораш? шифонери тоқаи ами чанд пулай ака? агар шифонерша тоқа гиран чанд пулай? надора на тоқа. 270 дарунаш 50. баршам паҳми хушрӯай 50 будай дарунаш. 270 дарозиш дӯстони азиз, анами намуд вая шифонера 6 дарая бинед. дар инҷа бошад ози моделҳои арзона нишон метиҳем. инаи спальни гарнитур 4000 сомон, евростилай бинед. и бо ягон хел ранг дорад. ишам 4000 сомон. анаи наборам 4000 сомон. диванаш майдатарай нисбат ба вайюра. 160 ба фикрама. якнимай диванаш. баъд аст анаи набор и чанд пул? 4000 сомон. анами хел набори хушрӯ. стенка доштай бо 4000 сомона бинед. анами набор ҳамаш 4000 сомон. стенка, диван, оина. баъзе бо дигар хелшам нишон метиҳам то охира тамошо кунед. анаи наборуш ичам ҳаму 4000 сомона. анами стенкадор дигар рангаш 4000 сомон. анаи наборуш 5500 сомон. 6 дара шифонер дора, диван, оина ва тумбучка. и ранг дора? аз дигар рангшам нишон метиҳем. и модел чанд пулай? 7500 сомон. анаи намуд модели королевский 3 метра вай дора. стенка дора. рангшам ранги хушрӯ, ранги хадавои ҳозир чихеле ки медонед бисёртар сафеда харидорӣ мекунанд арӯсо. да марҳамат, метавонед интихоб кунед. инаш чанд? анаи ранги дигараш 7500 сомонара. хоҳед и рангша гиред. 7000 сомона. намехе бо набори дигари королевский 7000 сомон. инаш чанд пул? 6800 сомон. анами наборуш ишам хушрӯ. и 6500 сомон. дӯстони азиз, бо нарху рахтон метавонед пурсед, шояд ки боз арзон кунанд. аз ин нархое ки мо дар видео гуфта истодаем, бо худи шумо ҳамроҳи фурӯшанда гапзанон кунед, арзон мекунанд. инаш чанд пул? 7500. анаи набори дигаш ишам хушрӯ, королевский. гули лола вай шифонериш нусхаш гули лола. и чанд пул? 6500 сомон. ана бо як модели дигар сафед фасони хушрӯ. инаш чанд пул? 8000 сомон бо модели дигар. ҳамин 8000 сомонара ранги дигараш. тамошобинони азиз, анами рақамҳои фурӯшандаи метавонед бемалол занг занед, нависед, пурратар ба шумо мефаҳмонанд маълумота. магазини ино дар Корвон Сити, якум ошёна. аввал подвал мешавад, баъд якум ошёна 91 магазин. метавонед роед 87 магазинаш 87 магазин
метавонед хитон бо биёед касе ки ҳамхе имконият дора аз наздик тамошо кунед, каталога пешниҳод мекунанд ё ин ки мебелёра хидша мебинед. Аз номи канали мо гап занед, албатта ки бо скидка мекунанд. хулас бо мо бошед ва видеоҳои ояндаро интизор гардед.